Зафира Б соли барориш 2008 дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик, ва инҷа CD плеер дорад, центр замок, мултирол, рӯлош лифт, пробегаш 336 ҳазор километр пробег. Ман ҳолати салони мошин. Ман ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Мотор 1.9 Ecotec, сӯзишвориш дизел. Расходаш 6.5 литр ва 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 58 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 900 05 68. Opel Zafira соли барориш 2000. Комплектатсияш Edition будааст. Ман ин намуди берунаи мошин. Қафошам кушода мондагӣ дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, кондиционерош кор мекунад, пробегаш 207 ҳазор километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Сиденьяш лахта дӯстон. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газкиди расход чандта? 10 та газкиди 100 километр мегаштад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 52 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 905 47 77. Зафира Б соли барориш 2006. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 2 электропакет, оиначаош электроника, коробкаш механик. Инҷа центр замок дорад, CD плеер, пробег 204 ҳазор километр пробег. Мултирол, рӯлош лифт дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, аболи сиденьяҳо мехе рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш бензин. Расход чандта? Бензин киле. Расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 60 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 966 35 31. Зафира Б соли барориш 2008. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо гардида бошад, лайкро фаромӯш накунед. Дохили салон дохили салон 4 электропакет, оиначааш электроника, коробкаш автомат, робот дӯстон. Инҷа CD плеер дорад, центр замок, режими спорташ ҳаст, бортош компютер, мультирул, рулош лифт, пробег 308 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад дӯстон. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешим, ҳуҷҷатош то охири соле, мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта? Бензин ки 100 ба 10 та мехӯрад. Бензин киди 10 та 100 та мегардад. Газ киди чӣ? Газ киди 90 та мегардад, 85 90. Газ киди 10 литр газ ба 85 90 километр мегардад дӯстон. Ин ҳолати мотор. Нархи мошин 58 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 81 53 99. Зафира Элеганс, соли барориш 2001. Ман ин намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначааш электроника, коробкаш механик. Ва инҷа CD плеер дорад, монитор, пробег 302 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин дӯстон, сиденьяш лаҳтагин, аболи сиденьяҳо ахир рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Ва ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4 дӯстон. Расход чандта? Газ киди? 85. Расходаш 10 та газ киди 85 километр мегардад. Ва ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 48 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 96 59 04.